ҳамхе душмана ҳадаф да гирифта истодага ҳамин душман буром наромда ки бо телефон мешавад. И та мебардора боз занак навистагӣ мега лабай занак. Мега мардаке ина меҳмон болои меҳмон омад, ина очат омад, хуштоманам омад. Охи мега занак поёни хонада магазин, барай магазин карточка пиёз қанда қарз беги биё, очама хушру хуш омадед ки, меҳмонора хушру хуш омадед ки, ҳозир занг назан, ман сари кор даем занг назан. Телефона мекиша ки сажда мемонам. Ҳамихел ба ҳазур душмана ҳадаф да гирифта истодага ҳамин душман буром наромда ки бо телефон мешавад. И та мебардора боз занак навистагӣ. Мега ало занак, бисёри баъд занг задӣ, я бор балкон буром, я бор балкон буром. Занак балкон меброяд, снайпери тарафи занак медорум. Аллоҳу акбар ҷон ай занак халос. Ана ки ба ҳазур снайпер қади душмана ҳадаф да гирифта истодага ҳамин душман буром наромда бо телефон мешавад. И та мебардора боз занак навистагӣ. Мега лабай занак. Мега мардаке тез хона биё ки очат балкон буромад касе парондуш. Эҳтиёҷ шидан дар кор, аси 21 ҳар кор ҳар кор шиданаш мумкин. Шоми хурсандӣ, шоми муборак, шоми фаромӯшнашавандаи ҳаёти ҳар яки мову шумо. Баҳри мову шумо ҳунарманди ҷавон, ҳунарманди нотакрор, ҳунарманде ки ҳар рӯз мову шумо бо воситаи дискҳо, бо воситаи оинаи нигунҳо, интернетҳову одноклассникҳо, ютубҳо тамошо мекунем. Барои мову шумо таронаҳои ошиқона, ҳиндиёна, меҳрубонона, таронаҳои базмонаву ҷазмонаву туёна месароянд. Дастора мебардорем, як қарсак мезанем, Рӯзибеки Файзалиро барои саҳна даъват мекунем. Рӯзибеки Файзалӣ зеби ҳар як маҳфилӣ. Бихон суруд, бизан шаҳчаҳ, ошиқода дарди дилӣ. Ва дар ин ҷо устоди азизи ман ҳоҷи Хайриддини Бозор, Шӯрикча, тамоми намуд номоро доштанд. Ман рости гап устода ай хурдӣ медонам, аз як вақто бо бригада мо дада буд, бригада. Як қарсак мезанем барои устоди азизи ман ҳоҷи Хайриддини Бозор. Саломат бошанд, саломат бошанд. Рӯзибеки Файзалӣ омоданд, раҳ кушода мекунем, раҳ кушода кунем. Марҳамат Рӯзибекҷон, савту наво ҷур кун, савту наво ҷур ба тамбур кун, ғулғула андоз ба авҷи само, хотири мо хурраму масрур кун. Албатта ин саҳнаи зебо барои мо шумо ороста шудааст. Ҳама каса сарҷам вақтро ғанимат медонем, рақсу бозӣ мекунему хушиву хурсандӣ мекунем. Тӯй муборак бошад дар ин хонадон. Марҳамат Рӯзибекҷон, саҳнаи ҳунар аз они шумо. Марҳабо. Се чор салом аз номи Худо, аз номи аҳли гурӯҳ хоҳари нозанину ғарзу туш табрик мегӯям. Марҳамат як чанд суруд барои шумо тои муборак шумо равон. Дона то дар хок наафтад, кай ба боло қад кашад. Дона то дар хок афтаде, кай ба боло қад кашад. Қадри одам ҳам баланд аз хоксорӣ мешавад. Қадри одам ҳам баланде, ай хоксорӣ мешавад. Дунё маталаб ки дар талаб мемирӣ, дунё маталаб ки дар талаб мемирӣ. Аз рӯз макун шиква ки шаб мемирӣ. با آبی دری خانه قناعت بینم، با دریا مطلب که تشنه لب میمیری. кирдаи ту гилмай гилай тори мато остини ту кажрмай гире бони тумор о ҳар кас ки тирам бигира боре ба канор ҳоҷӣ шавад макарама сесад бор ҳар кас ки тирам бигира боре ба канор ҳоҷӣ шавад макарама сесад бор. Зинда бошед, саломат бошед, тӯй муборак шавад. Мара ман сурдои рақси бари ҳамаи шумо муборак шавад.